салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. Раҳмат ки моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестанд, обуна шавед, чунки дар канали мо шумо метавонед ки бисёр мавзӯъҳои ҷолиб ва фоидабахшро дарёфт намоед. дар видеои имрӯза бошад дар бораи як мавзӯи хеле муҳим сухан меронем. Видеои имрӯзаи мо на танҳо барои занҳо, барои мардҳо низ зарур ҳастанд, барои занҳое ки аллакай ҳомиладор шудаанд хеле зарур мебошад. имрӯз дар бораи чаро дар вақти ҳомиладорӣ дору хӯрдан мумкин нест, зарур нест ва агар дору хӯред ба чӣ бемориҳо оварда мерасонад ва инкишофи кӯдак аз ҳафтаи панҷум то моҳи нӯҳаш чӣ гуна аст, мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. вақте ки зан нав ҳомиладор мешавад, ҳамон дар вақти бордоршавӣ, клеткаҳо, ҳуҷайраҳое ки бордор шудаанд хело зуд тақсим шуда зиёд мешаванд, яъне афзоиш гирифтан мегиранд. ва дар пеши зан як вазифаи муҳиме меафтад ки бояд худро нигоҳ кунад, эҳтиёт кунад, бемор нашавад, то ки тифли ӯ бе ягон нуқсон, бе ягон беморӣ дар батнаш калон шавад. аз вақти бордоршавӣ то 16-ум ҳафтаи ҳомиладорӣ, яъне то 4-моҳагӣ, истифодаи ҳама гуна дороҳо манъ аст, чунки дар ин марҳила инкишофи ҳама гуна узвҳои кӯдак ба вуҷуд меояд. агар дар ин марҳила шумо ягон хел доруҳо истеъмол кунед, шумо метавонед ки ба тифли худ зарар расонед. ва ғайр аз ин, фақат доруҳое мумкин аст ки ба шумо духтури занона тавсия медиҳад. ин витаминҳо барои ҳомиладорон мебошад, фолиевая кислота ва витамини Д. ин доруҳо зарари худро ҳам ба шумо, ҳам ба тифл намерасонанд, баръакс метавонанд ки барои шумо фоидаовар бошанд. аз ин рӯ, ба ғайр аз доруҳое ки духтури занона ба шумо тавсия медиҳад, дигар истифодаи тамоми намуди доруҳо манъ карда шудааст. агар баъди 4-моҳагӣ ягон чиз шуморо азоб диҳаду мушкилии сахт кашед, дар он ҳолат танҳо бо тавсияи духтур шумо метавонед бо миқдори хурди ҳамон доруҳо, яъне маленькие дози ҳамон доруҳоро истифода баред. ҳамин ҳам танҳо бо тавсияи духтур. вақте ки тифл дар батни зан 4-5 ҳафтаина мебошад, дар ин марҳила пайдошавии рӯдаҳо, узвҳои ҳозима, ҷигар ва нав пайдошавии чашмҳо ба вуҷуд меояд. аз ҳамин сабаб дар ин маврид дору истеъмол кардан мумкин нест, барое ки агар шумо дар ин вақт дору истеъмол кунед, шумо метавонед ки кори пайдошавии рӯда, ҷигар ва чашмҳода зарар расонед. аз ин сабаб метавонад ки тифл бо ягон нуқсон пайдо шавад. вақте ки тифл дар батни зан дар ҳафтаи шашум аст, монанди як донаи манамин анор аст. аллакай дар ин вақт дилзаниаш пайдо шудааст, вале ҳатто ба кӯдак монанд нест. дар ҳафтаи ҳафтум бошад, майнаи сари кӯдак инкишоф меёбад, аллакай чашмҳояш пайдо мешавад, даст, пойҳояш аниқтар мешаванд, маълумтар мешаванд. агар дар ин маврид зан ягон хел доруе истеъмол кунад ки ҳангоми ҳомиладорӣ мумкин набошад, метавонад ки ба майнаи сари кӯдак зарар расонад, метавонад ба дил ва чашми кӯдак зарари худро расонад. бисёриҳо мегӯянд ки нимта парацетамол хӯрдам, нимта парацетамол ягон зараре намерасонад кӯ. ҳатто ҳамун нимта парацетамоле ки шумо истеъмол мекунед, нимта болноле ки шумо истеъмол мекунед, метавонад ки ба тифли шумо зарар расонад. вале ҳаст доруҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ зарур аст онҳоро хӯрдан. чунин доруҳо пешакӣ бисёр таҷрибаҳоро гузарондагӣ ҳастанд ва ба тифл ягон хел зарар надоранд. дар ҳафтаи ҳаштум тифл монанди як дона манамихел малина ҳаст. ҳамагӣ 1 грамм вазн дорад. аллакай системаи асаб ва мушакҳояш кор мекунанд. дар ин вақт аллакай тифл метавонад ки дар даруни шумо ҳаракат кунад. дар ҳафтаи даҳум тифли шумо ба як оливка монанд аст ва ҳамагӣ 2 грамм вазн дорад. дар ин ҳафта аллакай узвҳои ҳозимаи кӯдак, ҷигар барқарор шуданд, инкишоф ёфтанд. ҳафтаи 12 бошад, тифли шумо монанди як лайм аст. аллакай 14 грамм вазн дорад. дарозияш бошад ҳамагӣ 5 сантиметр аст. дар ин вақт гурдаҳои тифл инкишоф меёбад. системаи асабаш бошад то ҳол инкишоф ёфта истодааст. дар ҳафтаи 15 бошад, тифли шумо монанди як себ аст. аллакай 70 грамм вазн дорад. дарозияш бошад 10 сантиметр аст. дар ин вақт узвҳои таносулӣ, яъне половые органиҳо лям дар марҳилаи инкишофанд. агар дар ин вақт шумо аз ташхиси ултрасадо, яъне УЗИ гузаред, маълум мешавад ки дар батни шумо писар аст ё ки духтар. дар ҳафтаи 18 бошад, тифли шумо монанди як қаламфури булғорӣ аст. аллакай 200 грамм вазн дорад ва қадаш бошад 14 сантиметр аст. дар ин марҳила
дар духтарон аллакай бачадон ва тухмдонҳояш инкишоф ёфтаанд. дар писарон бошад простата инкишоф ёфтааст ва шунавоии кӯдак аллакай пайдо шудагӣ. дар ҳафтаи 23 бошад тифли шумо монанди якта манго аст ва 500 грамм вазн дорад. қадаш бошад 24 сантиметр аст. аллакай тифли шумо ҳарчи бисёртар вазн мегирад, калонтар шудан мегирад. дар давлатҳои тараққикарда бошад, агар дар ягон вақт тифл дар ҳафтаи 23-24 таваллуд шавад, аз ҳисобе ки дар он ҷо беҳад аппаратҳои нағз ҳастанд, таҷҳизотҳои ҳозиразамон ҳастанд, онҳо метавонанд ки то 9 моҳагӣ тифлро дар ҳамон таҷҳизотҳояшон калон кунанд. таҷҳизотҳое ки дар давлатҳои тараққикарда вуҷуд дорад, онҳо дар ҳолати максималӣ ба батни модар монанд мебошанд ва тифл ҳатто ҳис намекунад ки берун аз батни модар қарор дорад. дар ҳафтаи 26 бошад, тифли дар батни будаи шумо монанди як боимҷон аст. аллакай 750-800 грамм вазн дорад. қадаш бошад 35 сантиметр аст. дар ин марҳила системаи дилу рагҳои тифл аллакай пурра кор ва фаъолият мекунанд. дар ҳафтаи 28 бошад, тифли шумо монанди як кадуи хурд аст. қадаш бошад 37 сантиметр аст. вазнаш бошад 1 килои 100 грамм аст. дар ин марҳила тифли шумо аллакай тоб хӯрда, сари худро ба коси хурд равона мекунад ва ба таваллуд шудан аз ҳозир тайёрӣ мебинад. дар ҳафтаи 31 бошад, тифли шумо монанди як кокос аст. вазнаш бошад 1,5 кило мебошад. дар ин марҳила шушҳои кӯдак аллакай инкишоф ёфтаанд ва тифл метавонад ки мустақилона нафас кашад. ва дар ҳафтаи 37 тифли шумо аллакай тайёр дар коси хурд ҷой гирифтааст ва интизор аст ки бо модараш вохӯрад. агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, лайк ва комментарияи худро фаромӯш насозед. обуна шуданро низ фаромӯш насозед. саломат бошед.